Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, имрӯз мо дар даст китоби боғи ахлоқи накӯкоронро дорем ки дар бораи нафс аст ва пайвандҳои нафс. ва бисёр мо шунида ҳастем ки одам бояд нафси худашро тарбия кунад ва одаме ки нафси худашро тарбия кунад яке аз одамҳои ба маърифат ва одамҳои покиза аст. ва ин китобро шейх Аҳмад Пир ибни Муҳаммад Абдулло нависондааст ки маъруф аст дар диёри Доғистон. як устоде аст ки бисёр толибон дорад ва асосан вазифаи ин устод дар бораи тарбияи нафс аст. ва мо ин китобро сар мекунем. иншоалло агар дар вақти хондан, баъди ин навор агар он савол бошад, шумо саволҳои худатонро ба мо ирсол кунед. бо дуруд ба шумо хоҳару бародарони меҳрубон. ин китоб барои доираи васеъи хонандагон тавсия мешавад. мутахассисони соҳаи дин ва ҳар касе ки ба масъалаҳои тарбияи маънавию ахлоқи ҷавонон таваҷҷӯҳ дорад пешбинӣ шудааст. дар замони мо баъзе аз бемориҳои паҳн гашта ба тарбияи аҳли башар таъсир бад оварданд. ахлоқи ҳамидаро коҳиш медиҳанд. китоб ба шумо тарзи дуруст эҳё кардани ахлоқи фавтида дар дилҳо баҳри поксозии навс ва оростани муносибати неки моро ба фазилатҳои хуб раҳнамоӣ мекунад. пешгуфтор ба номи Худои бахшояндаи меҳрубон ба ҳама дар ин дунё ва дар рӯзи қиёмат танҳо барои касоне ки имон оварданд. ситоиш Худоеро ки парвардигори ҷаҳониён аст ва ниёшу дуруд ба пешвои паёмбарону расулон ва бар хонадони ёронаш ва бар ҳамаи онон ки ба равиши ӯ рафтанд ва ӯро пайравӣ карданд то рӯзи қиёмат. аммо баъд ахлоқ сутуни ин дин аст ва ҷавҳари матини он аст. бо росту дурустшавии он миллатҳо росту дуруст шаванд ва бо косташавии он мусибатҳо ва ғамҳо фуруд оянд. чун салоҳи ҷомеа аз салоҳи фард оғоз меёбад, бар ҳар оқили толиби салоҳи ҷомеа лозим аст ки дар ахлоқи худ бингарад ва баҳри ислоҳи фасоди он бикӯшад. агар касе ба замони мо назар андозад, хоҳад дид ки дар он чӣ офату бемориҳо паҳн гаштаанд, ба ахлоқи башар таъсир карданд. пояҳои имон майл ба сустшавӣ дорад ва наздик аст ки фазилат дар дилҳо бимирад. аз ин ҷо ниёзи сахт ба фароҳам овардани китобе ба миён омад то ахлоқи фавтида дар дилҳои бандагон эҳё карда шавад. баҳри таскияву поксозии нафсҳо ва оростани онҳо ба арзишҳои фазилатҳои воло мақсад гузошта шавад. аз Худои таоло масъала дорем ки ин китобро судбахш ва сабабе аз ҷумлаи сабабҳои ороиши ахлоқ гардонад. ҳамоно ӯст шунавову наздик ва иҷобаткунандаи дуо. ситоиш Худоеро ки парвардигори ҷаҳониён аст ва ниёшу дуруди Худо бар пешвои мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ва хонадони ёронаш бод. боби аввал нафс ва пайвандии он бо ахлоқи инсон. фасли якум ҳақиқати нафс. нафс чӣ маънӣ дорад ва ҳақиқати нафс дар чист? бидон ки нафс сирри илоҳист ва ҳақиқати он пурра дарк кардан ғайри мумкин аст. он рӯҳ бошад қабл аз пайвастанаш бо баданҳо ва чун Худои таоло ба ӯ фармуд ки ба баданҳо бипайвандад, ағёреро бишнохт. сипас аз Худои таоло дар ҳиҷоб шуду ба сабаби машғулшавӣ бо ағёр ва аз ёд бурдани ӯ таоло. мисол бандаҳое ки вақте ки Худои таоло бандаро офарид, ба ӯ рӯҳро бахшид. вақте ки рӯҳ ба бадан даромад, ҳамин инсон ағёрро бишнохт, мисол дунёро шинохт ва парвардигори худашро фаромӯш кард. маълум аст ки рӯҳи одамӣ гавҳари ноёбест, офарида шуда аз дами фаришта. паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст: ба дурустӣ ки офариниши ҳар яки шумо дар батни модараш муддати 40 рӯз нутфа анҷом пазирад. сипас ба ҳамин муддат хуни баста бошад, сипас ба ҳамин муддат гӯштпорае бошад, сипас Худованд фариштаеро фиристад. ӯ дар вай рӯҳро бидамад ва ба 4 калима амр карда шавад. бинависад ризқашро ва аҷалашро ва амалашро ва инро ки хушбахт аст ё бадбахт. дар батни модараш ҳар яктаи мо вақте ки дар батни модарамон будем, малоика ҳамаи чизе ки бар мо амалу ризқ, амалу мисол хушбахтем ё бадбахт, ҳамаро нависта шудааст. баъди пайвастани рӯҳ ба бадани махлуқи аҷибе ба номи инсон ба вуҷуд омад. худованд ӯро дар замин халифа гардонид то онро обод созад. тамоми шариатҳоро барои нигаҳбонии ин нафс башарӣ фиристод.
чун илму ахлоқ ду аслианд ки камоли нафси инсон бар онҳо бунёд афтааст. Ахлоқу илм. Азбас ки хитоби дастуру фармонҳои Худованд мутаол аз инсон нафси уст ва чун салоҳу фасоди инсон ба салоҳ ва фасоди нафси ӯ қиёс мешавад. Такмили нафси инсонӣ бузургтарин мақсуд аз нозил кардани китобҳои осмонист. Фиристодани паёнбарон ва поягузории шариатҳост. нафсҳои одамҳо ба шаҳвате ки дар онҳост ва аз ғафлате ки бар он офарида шудаанд ва бинобар он чи дар зиндагӣ ба онҳо рух додааст ва бар онҳо мусаллат шудани ҳамнишинони бад аз ҷумлаи шайтонҳои инсиву ҷиннӣ ҳамеша гуноҳ мекунад. аз ин рӯ бояд онҳоро ислоҳ кард бо роҳи аз байн бурдани камбудие ки гуноҳ дар онҳо ба вуҷуд меорад ва бо роҳи аз байн бурдани зарари он аз онҳо ва ин муяссар нашавад магар бо тавба ва бозгашт ба сӯи Худои таоло. мисол агар мо бар зидди нафси худ кор кардан бихоҳем, мо бояд аввал тавба кунем. тавба кардан аз Худо дуо кардан, ситоиш кардан Худоро ва ай Худо дуо масъалат кардан ки Худои таоло бар мо ёрӣ кунад бар зидди ин нафс ва гуноҳҳои моро бубахшад. вақте ки мо тавба мекунем аз гуноҳҳомон саҳару бега, ҳабиби Худо алайҳиссалоту вассалам ҳар рӯз 100 бори тавба мекунад. ҳадиси шарифи мубораки маъруф аст ва мо бояд кӯшиш кунем ки ҳар рӯз саҳару бега тавба кунем ва кӯшиш кунем ки нафсҳои худро ислоҳ кунем. валҳамдулиллаҳи роббил аламин.